салом ба ҳама. Бокс як варзиши ҷиддиест ки шахсиятҳои далер ва қавиро барои набард интихоб мекунанд. Сарфи назар аз ин ҷиддӣ будани вазъият дар ринг баъзе лаҳзаҳои хандовар ва дар ҳақиқат ҳолатҳои кунҷгов рӯй медиҳанд ва ҳамаи онҳо бо боксчиён, мухлисон ва духтароне ки раундҳоро нишон медиҳанд алоқаманд аст. гузашта аз ин, имрӯз ман ба шумо як интихоби набардҳои нобаробартарин ва бемаъниро дар маҷмӯъ нишон хоҳам дод. хулоса худатон бинед ва ҳаловат баред. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. ин варзишгар дар майдон траекторияи бар ин ворид шуданро аниқ ҳисоб накардааст ки дар натиҷа тамоман ногаҳон ба пушт афтид. боварӣ дорем ки шояд худаш инро интизор набуд ки ҳамаи чиз ин гуна тамом шавад. хуб, ҳоло ба силсилаи зарбаҳои аҷиб нигаред. гарчанд мушзане ки онҳоро ба таври возеҳ расондааст, фикр намекард ки худаш ӯро ба даст меорад, вагарна ӯ эҳтимол пеш аз задани мушт хуб фикр мекард. доварии бокс метавонад хеле хатарнок бошад, хусусан агар шумо дар охири муҳориба дасти ғолиби нодурустро баланд кунед. аммо ба ин довар бахташ баландӣ кард ки ғолиб омада духтари хеле хуб буд. бокс як варзиши комилан пешгӯинашаванда аст ва баъзан вақт бо як зарба рақибро аз ҳолати муҳофизинаташ баровардан мумкин аст ва дар маҷмӯъ ӯ ҳатто аз ринг хориҷ мешавад, зеро ин зарбаи пурқувват буд. дар ин ҳолат шумо ҳатто чизе гуфтанда фурсат намеёбед. якчанд эҳсосот метавонад ба дараҷае баланд шавад ки ҳатто онҳо бар зидди шумо кор мекунанд. инҷо ин ҷавон қувваи худро дар ҷаҳиши вақти ғолиб шудан ҳисоб накардааст ки барои ӯ эпикӣ ва ҳамзамон комедиявӣ анҷомид. ва инак боз як мисоли он ки инсон бениҳоят ба эҳсосот тобеъ аст. баъзан мо наметавонем импулсҳои худро нигоҳ дорем, ҳатто агар онҳо дар як вақти муайян чандон мувофиқ набошад. мо фикр мекунем ки ин Лавелас ҳатман таъми ғалабаи худро ва ин хотирашро тамоми умр фаромӯш нахоҳад кард. аксар вақт варзишгарон мехоҳанд ки тавоноӣ ва қудрати худро бо баланд бардоштани худ аз дигарон ба ҳама нишон диҳанд ва ин ҷавон тасмим гирифт ки маҳорати ҷисмонии худро бо сальто задан ба қафо нишон диҳад, аммо чизеро хато кард ва ба ҷои як ҳилаи аҷибе афтодани хеле сахтро ба пушт нишон дод. умедворем ки ягон ҷароҳати вазнин набардошта бошад. албатта комилан ҳама варзишгарон мехоҳанд ки дар мусобиқа ғолиб шаванд, аммо баъзан вокуниш ба ин ғалаба метавонад пешгӯинашаванда бошад. ин ҷавон рақси воқеии баданро иҷро кард, он чизе ки ҳамаи мухлисонро ба таври назаррас шод кард. ӯ дар ин ҷо мавҷи баданро олиҷаноб иҷро намуд. дар вақти набарди варзишгарони ҷавон аз афташ довар ба қароре омад ки қобилияти худро бо бадани худаш аз фарш гузаштан нишон диҳад. аҷиб аст, бале, розӣ ҳастам, вале дар ин вазъият каме чизи дигар маро ба ҳайрат овард ки чаро аз меҳмонони дар гирду атроф ягон кас доварро аҳамияте надод, гӯё ки ҳеҷ чиз нашуда бошад ва бояд ҳамин тавр мешуд. бародарон, шумо дар бораи эҳтиёт кардан чиро медонед? ана ин видео ба шумо аниқ нишон медиҳад ки бо рақиб чӣ гуна эҳтиёткорона рафтор кардан лозим аст то зарбаи сахт нахӯред. гарчанд ки ин хеле хандовар ва аҷиб менамояд, хусусан вақте ки ду рақиб яку якбора чунин усулро истифода мебаранд. ва акнун шумо тамошобинони гиромӣ инҷо халқи воқеъиро дар ҳаёт мебинед. зарбаҳо барои ӯ ҳеҷ аст. ин кам буд ки ӯ боз худаш рӯяшро бурда ба мушти рақибаш мерасонад. аммо аҷоибтарин задухӯрдҳо дар бокс вақте рӯй медиҳанд ки онҳо аз ҷиҳати қувват ва ҷисмонӣ нобаробаранд. розӣ шавед, набарди чунин як марди бузургҷуса ва қадпас хандовар ба назар мерасад. бале, дар ин ҷо шарт гузоштан умуман фоидае надорад. бе ин ҳам маълум аст ки дар ин мубориза кӣ ғолиб мешавад ва кӣ бой медиҳад.
тамошои набарди занон на ҳама вақт гуворо аст, зеро ки намояндагони ҷинси латиф барои дигар кор офарида шуданд, албатта на барои ҳамдигарро задан. Ва аз ин ҳам бадтараш он аст ки вақте мебинӣ ки ин задухӯрдҳо то чӣ андоза нобаробаранд, ҳангоме ки ин набардҳоро мебинӣ дилат боз меистад. шумо ҳайрон мешавед, аммо ҳатто чунин набарди аҷибе сурат гирифта буд. Дар октагон ба майдон бо Григорий Чистяков, ки вазни 240 килограммро дорост ва дар ин ям мазҷӯи 60 килограммаро сар доданд, ки дар ин вохӯрӣ ва мубориза дар раунди аввал ба фоидаи духтар анҷомид, ки ҳарифи вазнинро ба нокаут равон кард.